бародарони азиз, ина нархои телефон. Ина телефонҳо хучон. Кадомида телефон дар кора марҳамат. Найсинта камита. Кадомида номер дар кор боша марҳамат. Яки 0202 фурухтагия. Бародарони азиз, телефонҳои арзон. Ина якам 0202 ра харида. Ина планшет насиб боша, бо барои кӯдакош планшет мехарам. Акамуми? Гирифтим куя, ин телефонам гирифтим. Арзон. 3300 ма, билайн. 4 ҷиб да. Ҳама чи арзон. Саломат бош брат. Марҳамат, бародарони азиз, метавонед 4G телефон смартфона да 3300 гирем, планшетҳои 4-4,5 метавонед да 3300 гирем. Саломат бош бародари азиз, шумад. Салом алейкум бародарон. Имрӯз як мухлиси мо Муминҷон ки дар шаҳри Екатеринбург ҳамчун духтур кор мекунад, имрӯз омада як номер аз мо интихоб кардааст ва мепурсем ки номерро чӣ хел харид. Салом алейкум бародар. Номерро чӣ хел гирифтӣ? Номерро гирифтам. Ҳамин номерро гирифта? Вой, намин. Номерро харидӣ? Не, номер беплай, шоташ 600 сум доллар. 600 сум пафти да шоташ? 600 сум пафти. Дар Екатеринбург худ чӣ кораи? Больница кор мекунем. Одамо барои чӣ обращаться кунанд? Баран больница обращаться кунем, ин номеро, ин номеро. Ёрдамшон мекунем мигрантода? Саломат бош бародари азиз. Бародари азиз, саломат бош. Мо хурсандем ки шумо дар канали мо подписация кардем, аз симкартаи мо истифода барем. Ина номери ин бародар, ин як касе ки духтур ягон документация дар кор боша, ёрдам метиҳам. Ина кадомида телефон дар кор боша, планшет дар кор боша ба нархи арзон, марҳамат, омада гирем. Привет, салам алейкум всем родным братьям, сестрам. Кому надо красивый номер, кто интересует самые хорошие красивые номера, прошу вас, наберите на этом номер 982 69 555 55. Если хотите получить в празднике бесплатный номер от компании Билайн. Салом алейкум ба ҳама бародароне ки имрӯз ва дирӯз видеои моро тамошо карданд. Албатта мо гуфтанем ки ба бародароне ки имрӯз омадану номер нагирифта рафтанд ва нафароне ки омадану номер гирифта рафтанд. Ташаккури зиёд барои тамошо кардани видеотон. Бародарони азиз, мо хоҳиш кардем ки ба ҳама бародароне ки кадомида ки номерои зебо дар кор бошад, марҳамат омада бепул гирем. Хотите получить красивые мобильные номера бесплатно? Звоните по этому номеру. Чхел ки мо ба шумо гуфтем номерои бисёр дамо ҳаст, компания Билайн. Мо метавонем ки ин номерҳоро барои шумо бепул тиҳем. Албатта мо номерҳоро бепул метиҳем, лекин тарифи ин симкарта всё 2. Всё моё 2 аст. Дар як моҳ 600 рубл. Моҳи аввал 600 рубл дар шотиш мепартоем. Худмон дар шотиш мепартоем. Шумо 600 рубла мо бармегардонем дар баланси шумо. Ин 600 рубла мо дар балансатон мемонем ва симкартаро шуморо бепул метиҳем. Бисёр аз шумо хафа мешавед ки симкартаро бепул гуфтем, аммо бепул надодем симкартаро. Албатта ин симкартаҳо бениҳоят қимат меистанд дар фирмаи Билайн, дар худи офисҳои Билайн. Мо симкартаро ба шумо бепул метиҳем. Танҳо 600 рубл дар шоти худатон, дар баланси рақамҳои худатон мемонед. Албатта симкарта бепул аст барои шумо. Бародарони азиз, боз ман ба шумо гуфтаниам ки симкартаҳо бепул аст, танҳо 600 рубл дар шотиш гузоштан дар кор. Дар шоти худи шумо вақте ки симкартаро мегирем, албатта 600 рубл дар шотон мо мегузорем. Ин 600 рубла шумо ба хотире метиҳем ки симкартаи шумо дар 600 рубл мо мегузаронем. Бародарони азиз, боз мегӯям ки кадомида ки номерҳои зебо дар кор бошад, марҳамат, занг занед дар ҳамин номерҳо. Фақат симкартаҳо бепул аст, баланси 600 рублай 600 рубл бояд споридан дар кор. Барои он ки ин 600 рубл дар худи баланси шумо аст. Ташаккури зиёд ба диққататон бародарони азиз, дар алоқа бошед.